ба номи худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. ин видеои ман барои муҳоҷирон, барои тоҷирон ва умуман барои мардуми тоҷик дахл дорад. бародарои азиз, ин расме ки шумо мебинед хонаи худо аст, масҷиде ки як сол боз пул ҷамъоварӣ шуда истааст. яъне ки пули ману шумо дар ин ҷо ҷамъ шуда истодааст ки дар номи чандин картаҳо. бародарони азиз, дар ин масҷид шахсан ман аз бобоҷон пурсидам, аз ҳоҷи бобоҷон. ҳамин шахсият ҳоҷи бобоҷон, ина сурат шамоем ҳоҷи бобоҷона, ҳамин одам гуфт ки дар ҳамин масҷид 8-9 миллион пул ҷамъ шудагиай. шахсан ман агар ҳарчанд стройкада агар мақсад сар кор надошта бошум, ақл ҳастай. 8-9 миллион ҳеҷ вақт бовар кун ай нов месозӣ, як масҷиди беҳтарин месозӣ. ҳамин шахсият гуфт 8-9 миллион расход шудагиай. шубҳа кардам, гуфтам 8-9 миллион дар куҷо расход шудагиай? ҳамин мард гуфти, ҳамин ҳоҷи бобоҷон гуфт ки стройка қимат шудагиай, материал қимат шудагиай, ису боло бурд овард, ҳақиқата бировард, гуфта ки ҳамин қадр расход шудагиай. мана бовар дронон ки дар ҳақиқат 8-9 миллион расход шудагиай. баъди як моҳ бародаро омадан, аз дигар шаҳрҳои Россия омадан, ҳамин хел дар якҷоягӣ ҷамъ шудем, мана даъват кардан, якҷоягӣ ва ё омадан шиштан, мана даъват кардан, рафтем шиштем. бародарои машааллоҳ, алҳамдулиллоҳ, барои ҳақ гап барои масҷид рафтестай. вақте ки ман рафтам, гап дар барои масҷид рафтестай. ҳамин хел гап рафтестай. мо шиштем, гап задем, гап задан, гуфтем ҳамин хел, гуфтем чӣ гапай? баъзе бародарҷоно гуфтанд ки мақсад ҳамин пул дар фалон чӣ кардесиянд, баъзеҳош гуфтанд ки мошин харидай, баъзеҳош гуфтанд хона харидай. як бародари дигар гашт гуфта ки бародаро шубҳа накунен гуфт, мерем ай пеш мебинем масҷидда, ҳисоб мекунем ки чанд қадар дар масҷид расход шудагиай. дар охир ҳамин хел шуд, якҷоягӣ бобоҷон омад, салом алейк кардем, ҳама 100% ягон камдӣ набуд, бародарвор қабул кард, бародарвор қабул кардем, салом алейк кардем. ҳамин вақте ки гапи масҷидда ҳӯй кардем ки дар масҷид чанд қа пул расход шудагиай, гашт гуфт 6-7 миллион. бародаро, як моҳ пеш ҳамин шахсият гуфт ки дар ҳамин ҷоя 8-9 миллион расход шудагиай. баъди як моҳ мо вохӯрдем, шахсан ман пурсидем, гуфтам ки дар ин масҷид чанд қадр шудагиай? гуфт 8-9 миллион шудагиай. гуфт уже дурӯғ биромад. мақсад як чизе бародаро ки мо пула дар ин ғарибӣ ҳамин дарахтон намечинем, ҳамин баргои ҳамин дарахт пул нест ки мо бичинем. бародарҷоно, алҳамдулиллоҳ мо меҳнат мекунем, мо барои мақсад хонаи худо. вақте ки як шахсият ки меравад дар уҷа як дуо мекунад, алҳамдулиллаҳ, агар ки заррае, агар ки як дуои вай агар дар як моҳ як шахсията дошт, агар дар мо қабул шавад, садақаи ҷория дига ҳамин мешавада бародар. хулас ин бародар гуфт ки шубҳа бисёр кишид. вақте ки ин бародаро гуфтанд ки ман гуфтам 8-9 миллион гуфтӣ, ин бародаро гуфтанд ки чӣ хел 6-7 миллион. ин бародаро ин гапа гуфтам, ман гуфтам охи як моҳ пеш гуфтӣ ки 8-9 миллион, ҳозир мегарди мегӯй ки 6-7 миллион. дар ҳамон дури чойхона қатъи ман гапо баланд рафт. барои чӣ? барое ки дар он дурун ҳақиқата ман наздиктар назар ба ин бародаро медонам ки ман рафтагӣ будам вай масҷида ва барое ки ман масҷида нағз медонам. бобоҷон фикр кард ки ин гапа ма ҳӯй кардагиам, ки ма гап задагиам, ма ин бародароро ма ҷамъ кардагиам ки бирем масҷидда ҳисоб кунем ки ҳамин ҷа ҳаромхӯрӣ бисёр шудааст. бигзор гапи бобоҷон дуруст, ҳақиқат. ман агар ки ман ҳамин кора карда бошам, ман хирсандам. ба чӣ хотир? ба хотире ки ҳақа гуфтагиам. хулас бародаро, мо масҷид рафтем. як бародар буд ки ҳамон бародаре ки гуфт ки бесен шубҳа накунем, мерем ҳисоб мекунем, бениҳоят дар соҳаи сохтмон бениҳоят хуб бародаро. хулас рафтем, мо ҳисоб кардем. ин бародарҷон ҳамин хел аввал ҳисоб кард, ҳай пули кам биромад. вақти дафтароро бировардан, рӯи дафтар мо рӯи расходо ҳисоб кардем. рӯи расходо ки ҳисоб кардем, дар расходое ки ҳамин бобоҷон кардагиай, ҳамон усто кардагиай, ҳамон як устое ки ҳаст айкуна, устои на ҳамон шахсиятҳои ҳамон устое ки кор карда буданд, то ҳамин вақта ҳамон шахсиятҳо бепул кор карда буданд. ва аллоҳ қасам, аз барои аллоҳ кор карда буданд. вақте ман рафтам, усторо пурсидам ки усто як қори будай, машааллоҳ будай, гуфт ҳамин ҷа мо бепул кор кардем. гуфтам ҳоҷӣ, гуфтам устора файрод кардам, ҳоҷира файрод кардам, оили ки ё рабутен. гуфтам бобоҷон, зарраи имон дошта бошӣ ба гардан бигир. бобоҷона файрод кардам, устора файрод кардам, гуфтам ки оиликои ёра бутен. гуфтам агар ё ай барои аллоҳ кор мекунанд, фарзанд доранд, зан доранд, зану фарзандшона хирондан пушондан дар кӯрай. агар ё шикамшона дар иҷа сер кунанд, зану фарзанд ё дар куҷо шикамшона сер мекунанд дар хонаҳошон. хулас
дар охир ҳамин кор шид ва ёда ойлик муайян кардан ва ёда квадрати мақсад ҳар як квадрати коришона пул ҳисоб кардан додан мақсад квадрати коришона ҳисоб кардан яъне ки 50% 40% ҳамин хел пул доданшона вақти ино барои Аллоҳ кор карда ҳисабдан ино мақсад ҳақ талаб накарда ҳисабдан. хулас бобоҷона қаҳр кард барои ҳамин гапи ҳақиқати ман ки ман гуфтам ки ҳамин усора пулшона ҷидо кун битей қаҳрш кард. дар масҷид ҳамагӣ дар як масҷиди калон бародарҷоно дар як масҷиди калон 8-10 усто кор кардесай мардум дар як рӯз ҳичи пул напартоед 400-500 ҳазор пул партофтест куҷо рафтесай пуло. бародари мо ҳисоб кард номша намегирем ном ягон бародара намегирем барои чӣ хотир ба хотире ки мо ҳамин видеоро аз ягон кас иҷозат нагирифтем кардесем ҳамин бародаро иҷозат нагирифтем лекин ман боварӣ дорум ки шермардон ва ё иҷозат метаҳанд ки номшона бигирам лекин ман ҳозир номшона намегирам. хулас рафтем ҳисоб кардем дар масҷид 4.5 миллион расход шудагиа. субҳаналлоҳ 8-9 миллион гуфт 6-7 миллион гуфт 4.5 мо и 4.5 миллион максимум ҳисоб кардем бародаро валлоҳи қасам 4.5 миллион расход нест 4.5 миллион ҳисоб кардем гуфтем ҳамин қадар расход. хоб 4.5 миллионе ки расход кардем дар ҳамун ҷа ҳамун 7-8 устои буд максимум 10 усто бигем ҳамун 10 усто кор кардаиста буд бо дар ин 4.5 миллион бародаро пули трезара додагиан ҳоли трезаҳо часпондагӣ нест пули дара додагиан ҳоли дарҳо часпондагӣ нест пули баъзе чизора додагӣ нестан ҳоли ҳамун коро буд чидагӣ нест бародаро ҳоли ҳамун коро буд чидагӣ нест. хулас мо аку асосӣ ҷора меем ин бародаро омадан ҳисоб кардан 4.5 миллион ҳамин ҳоҷи бобоҷон гуфт ки ҳамин гап амонат дар ҳамин ҷа ҳамин гап дар ягон ҷо набуроя гап ҳамин ҷа бимбара ҳамин мақсад ман видео сиёнка карда ҳисабдам бобоҷон омад қатиман ҷанг кард қатиман каштал ба каштал шид. ин шахсияте ки шумо мебинед дар видео ай барои Аллоҳ мегарда мега ки аввал худо ҳастай ба шумо ҳастен мақсад мардуми хайрхоҳ шумо ёрдам карден рӯша сиёҳ мекунад ба худо қасам валлоҳ биллоҳ қасам ин дар камера хача бениҳоят ширин нишон метавад ин дар камера бениҳоят хача ширин нишон метавад дар асл як ҷазира ба гапам ҷавоб метам агар ки бигем як баъзеҳо ҳастанд мегӯянд ки дар гапу ҷавоб дода наметавонед дар гапам ҷавоб метам. ба чӣ хотир ҷавоб метам? ба хотире ки вақте ки амоната хиёнат кардӣ ба ном мулло оли гапи хил адел ниай ман садқаи номи муллогӣ кина дигар хита мулло гуфта наметавонам эътиқод дигар гашт охӣ. хулас ҳамин хел амонат гуфт даст додем гап мурд дигар темара накушодем дар ягон ҷо. як рӯз пас дар ватсап занг мезанам гурпавой номои ёшам намегирем ай тарафи одамои бобоҷон яъне ки қатъи бобоҷон ҳамкорӣ кардесиянд ҳамин масҷидро пеш бурдесиянд сохтмонша тезтар ба тамом ба итмом расонанд. хулас садқаи номи муллогӣ шава ҳамин мулло гашт гуфта ки эй ту ки ту худод ки ту мераи ки дар уҷа отчёт меспорӣ гуфт ба худо қасам гуфт ки ҳамун мулло ба ҷое бигарда бига ки бародарҷон машааллоҳ молодец ту ҳақиқата ту рафти фаҳмиди ки чанд сум расход шудагия гашт гуфта ки ту ки ту мераи ки дар уҷа ту мебурӯи мегарди мегӯӣ ки ту чанд сум масҷид расход шудагия. бародар ман рафтам аён масҷид ягон сум пул гирифтам ман рафтам аён масҷид ягон сум аз шумо масад налог бастам залог бастам ягон пул талаб кардам ки ту тарафи ман гапа мегӯӣ ҳақиқата бурен тарафи мардум отчёт кунен бурен ҳар моҳ отчёт кунен охи пускай бобоҷон ойлик бигирад ҳамин пул ман шахсан розиам ки ай пули ҳар моҳ ҷамъ мешавад ойлик бигирад ҳар моҳ бироя отчёт кунад. як чизи дигар бародарода ҳамин барои чӣ мисол агар шумо бигӯед ки мисол ози ин хел мешавад ӯ хел мешавад бародаро ман ғайр аз Аллоҳ ягон кас наметарсам ин шахсият ба худо қасам ин шахсият ҳамин бобоҷон ҳамин ҳоҷи бобоҷон валлоҳи қасам суистифода аз одамои давлат кардесай суистифода аз ҳар як бародарое кардесай ки бовар кунен агар номи ҳамун шахсията бигирам ира соз намемонам. ин гап ҳама гуфтам ҳамун бародарошда гуфтам ки бародарои ҳамин бобоҷонда гуфтам ки ҳамин шахсият ҳамин бобоҷон суистифода аз номи ҳамин кардесай ака пеша биге ки пага хилдам проблема нашава дар ҳақиқат мешава ба чӣ хотир ба хотире ки ҳамин бобоҷона ба хотири ҳамин шинохтагианд. як чизи дигар бародарҷонода ин бобоҷон медуроя ҳамин хча бечорак мегира хча нодорак мегира хча мегира мега ира ганда мекуна ира мекуна ура мекуна дар асл худаш гандай ба Аллоҳ қасам баъзе қориёра ганда кард дар пеши ман
баъзе ҳоҷиёра ганда карда пеши ман рафта дар пеши ҳамво мара ганда кардагиай. Валлоҳи қасам мане ки дар вақти ин мара ганда кард гаштам гуфтам ҳоҷӣ ризқи Аллоҳ метия, ман номи вайёра намегирам. Вақт барои чӣ бародаро, агар шумо битарсед ки барои чӣ ман номи вайёра намегирам, як бора одам чизи доштагиша харид намекунад. Ҳамин хеласе бародаро. Оҳиста оҳиста бобоҷон, як гапот мегӯм. Ай пишти ту як шахсият мара занг мезана, як шахсият занг мезана. Яъне ки одамои худат ягон вая дар назар надорам. Одамои худат дар мега ки биги хелие биги видеоро далит кам биги мисол гап мезанан ку гӯё акай хели гап намезанан, занг задан бародарора гап мезанан қатима. Ба ҳар ҳол гуфтестам да. Фаромӯш накун видеоот ҳаме партом. Ба Аллоҳ қасам видеоот ҳаме партом ки чӣ кор кардӣ. Дар масҷид намонди ман сиёнка кунам ку. Зурӣ кардӣ, девонагӣ кардӣ. Ҳамаро ҳаме партом ки лицои асосита бобинанд мардум. Бобинанд мардум. Хулас бародаро дар WhatsApp ҳамон бародаро як таш гуфт ки масҷид дар гардани май, масҷиди Ачотша ман меспорам. Шахсан ҳама одам рӯзи 16 июл, аслан рӯзи 15 июл бояд ҳами вая мекарданд. Ҳами Ачотам мекардак, мардумам нишон медод. Бобоҷон ваъда кард дар ҳамон масҷид ки дар пеши ҳамаи ҳамон бародарое ки аз ҷояи масҷид рафта будем, дар пеши ҳамон ваъда кард ки ҳамира ман рӯзи 15 Ачотам меорам, мардум дар метам нишон метам. Не ки накард. Рӯзи 16 шид ҳамон бародаре ки гашт гуфт ки ҳамин мақсад ҳамин Ачоти масҷида мо мекунам кардесем, ҳамира мебуроем нишон метем. Ҳамон одаме ки масҷид дар гардани ман ҷавоб метам гуфт. Хулас накардам. Накард. Имрӯз чандамай бародаро? Имрӯз чандамай ябор бинед шумо то ҳозира накардиам. Халос. Бародаро. Гап ҳозир барои дурӯғгӯӣ, барои ҳақирӣ ҳамин бобоҷон рафтаистайда. Мо бовар карда, мо мисол нигоҳ кунед, аввал бовар мекардем, як збор мешид, дар 2 рӯз, дар 1 рӯз, дар 2 соат, дар 1 соат збор маҳкам мешид. Ба худо қасам, ира ҳамин одамое ки хайр мекарданд, яъне яста маълум айшона ки ҳамин дар 1 соат, 2 соат, дери дер дар 10 рӯз пули калон ҷамъ мешид, збор маҳкам мешид. Ҳозир барои чӣ маҳкам намешавад? 1 миллион збор кунанд, барои чӣ ҳозир маҳкам намешавад? Барое ки ин ҳамин хел мошенникӣ, дурӯғгӯӣ, ҳақирӣ бисёр шид. Қапиданшона, не ки набуромадан гап зананд. Ду одами камбағале ки нодор наҳосар кардан дуздира ку ҳамаро қапидан публикаватсия кардан, одамое ки машҳур пеш кардан ҳамин кора. Ба худо қасам, ай даҳани шумо худтон фаҳмидам ки одамои машҳуре ки дар Тоҷикистон кору фаъолият кардастанд, гуфтен ки ҳамво хона гирифтан, хонаро ба номи заншон кардагианд. Гуфтен нагуфтен? Группаи WhatsApp назар дорам ки дар WhatsApp мо гап задем ку бобоҷон, одамои бобоҷон занг зад. Гуфтен ки хонаро ба номи заношон кардагианд, ай пули збор пул ҷамъ кардастиянд, кардиянд. Хуб, барои чӣ барои збор ҷамъ намешавад? Барое ки мардум уже ҳақиқата фаҳмид. Мардум фаҳмид ки пула барои худшон ҷамъ мекунанд, не ин ки барои касалӣ. Касалӣ дар 1 миллион дар кор боша, апа 1 миллион дар кор боша, харашо 1 миллион та метем. Фақат мо чанд қай ки ҷамъ мекунем, 1 миллион тира метем, мондагиш ай мо. Ё ки фоиз мемондиянд. Субҳаналлоҳ. Эй, ба худо қасам, ин пуле ки шумо дар куҷо сарф мекунед ку, вай фарзанде ки шумо калон мекунед, вай фарзанд пага шуморо падар бига агар ку рӯи масиё. Эй, рӯ мегардонад шумо бар ин падар, рӯ мегардонад. Хулас бародаро дар WhatsApp ҳамин мулло гашт гуфт ки ту гуфт ки ту мераи дар уҷа Ачот мекунӣ. Бо ҳамин одаме ки Ачот гашт гуфта ки мақсад ки Ачоти масҷид дар май аввал ҳамин сар карда буда. Ту худо ки мераи дар уҷа Ачот мепурсӣ? Номи ман Идибек, як муҳоҷирам ки ҳам тоҷик, ҳам муҳоҷирам ки дар ҳамин ҷа ҳақ дорум. Ба боварӣ мегӯм ки ҳақ дорум. Ба боварӣ мегӯм ҳақ дорум ки ман талаб кардаистам ки бироин Ачот кунен, бироин масҷида биспорен. Агар шумо ай аввал Ачот қати кора буд мекарден, меспориден, 100% мешид, кор бояд дараҷа рад меомад. Ин масҷиде ки 1 сол пул ҷамъ шидестай, валлоҳи қасам буд мешид. Бародаро, шумо медонед ки масҷида ягон шумо масҷида ҳамин масҷида 7 рӯза, ба номи Аллоҳ 7 рӯза ҳамагӣ 1 ҳафтада масҷида нигоҳ кунед, даде уже яким этажа бардоштанд. Бародаро, дар 1 сол чӣ масҷиди олиам насохтиянд? Мардуме ки мо мардуми тоҷик банангем, баномусем, ранги мо ягон миллат, валлоҳи қасам, ягон миллат, ранги мо мардуми тоҷик агар пул партоя барои ҳамин хел коро ку румсиё, валлоҳи қасам намекунам.
баъд ба муроҷиат ба баъзе бародарое ки ҳаст ку омаданд гуфтанд ку бобоҷон мара ай тарсон ау тарсон ай номи баъзе бародарои мақсад аз баъзе мақсад махкумоти тоҷикистон тарсонданд. бародарҷоно ин шахсият як охи ҳеҷ кай кия давлат пиштира бигира инами ҳеҷ кас нестай. агар бигарди бигӯи бародар хато мекунӣ ҳамин ҳар кас бар худаш обрӯ дора агар ин обрӯ медошт аз ислом суистифода намекард. ягона гапи ман. дуюмин гапам ки баъди шахсиятое ки дар тоҷикистон бениҳоят обрӯи баланд доранд ай номи ваё суистифода намекард ки ҳарчанд ман медонам вай шахсията ман медонам ки ҳамира агар бидона ҳамин хел кору боша ку аввалин зарбаи мезадагӣ ҳамира ҳамин одам худаш мезанад. ҳамин шумо як бор бародаро як бор хулоса бурорен ҳамин як ҷинояткора чӣ хел дастгирӣ мекунад давлат шумо як бор калатона кор фармонен ба худо қасам ин буромад суистифода кард чӣ хел калаша кор фармон як видео мон ки ман аз мақомотҳои давлатӣ хоҳиш мекунам ки ҳамин мошенникора дастгир кунед. мақомотҳои давлатӣ ҳозир ман хоҳиш мекунам ки ҳамин ҷинояткора як бор тафтиш кунем ки дар ҳақиқат ҳамин дизай ва аллоҳ қасам ҳаққи масҷида хӯрдесай. охи агар ки нахӯрдеса боша рӯзи 15 июл бояд мебурвар отчёт мекард. то 15 июл агар ки мисол накард чӣ ба дар муддати як сол ки пул ҷамъ шудесай 2-3 карта 4 карта шудесай чӣ ба дар картаҳо пул мақсад ҷамъ шудесай як карташ ақаллан отчёт намекунад. қинест. мақсади ма чия бародаро? мақсади ма ҳаминра шумо бифаҳмен бидонен ҳамин шахсият суистифода аз дини ислом кардесай. суистифода кардесай пула ҷамъ кардесай намедонем куҷо шудесай. бародарои азиз агар ягон камбудӣ ё ки агар ягон гапи баланд гуфта бошам ҳазор бахшиш. бародарои азиз ба аллоҳ қасам ягон гапам ба аллоҳ қасам ягон гапи ма хуш карда бофта сохта агар боша аллоҳ мара бизана. ҳама гапом гапҳои шидагӣ бидагира гап задесам. шахсан бобоҷон гап дошта бошӣ барои видеора кур кардан айма илтимос накун. медонӣ кадом вақт видео кур мешава? ҳамун вақт видео кур мешава ки ту отчёти масҷид ҳаме бурорӣ метӣ. ман ҳамин қадар хоҳиш дорам агар бигӯӣ ки видеора кур ку ту хоҳиш мекунӣ айма ман медонам ин чиза чӣ хеле кунам меора мондам ку ҳайҳуй кардӣ ба охир илтимос кардӣ гашти гуфтӣ ки ҳамин сурата мондам ку гуфтам ҳамин одам эҳтиёҷ чен ба гашти гуфтӣ ки ҳамира илтимос удалид ки иди бег ман айту бахшиш пурсидам гаштам гуфтам ки айма бахшиш напурс дар пеши халқ мара ганда кардӣ буро мақсад дар пеши мардум кардӣ буро видеообращение кун ки ман ҳамин бародари ман бародар ма ганда кардам. дар ҳақиқат ҳамин бародари ман ҳамин хел нест. не ки ман мира ганда кардам ман тара гуфтам ту ҳамин хел гап зад ту гашти гуфтӣ ки ту аида бадтар кардесӣ гуфтӣ. нигоҳ кун да бародаро ин шахсията нигоҳ кун як бандаи махлуқ ин одам шарм мекунад. яъне ки ай мову шумо ин шарм мекунад ки будура видеообращение кунад ки ман ҳамин одама тӯҳмат кардам дар ҳаққаш ки ҳамин одам дар ҳақиқат мақсад ҳақ буд ман ҳамира тӯҳмат кардам ки ин хелай. бародарҷоно ин шахсият аз худованд наметарса. шахсан ман гунаҳгор бошам ба аллоҳ қасам видеообращение 10-100 мекунам ки бародарои мусулмон бародарои муҳоҷир бародарои тоҷик мара бубахшен ки ман ҳамин ҷа хатогӣ кардам. ман бахшиш мепурсам аз ҳама муҳим пеши худованд ман рост барам ҳақиқат барам ва аллоҳи вақти ин бародаро ки мара бахшанд аллоҳи меҳрубона мара бубахша. не ки ин шахсият аз аллоҳ шарм накардеса мардум шарм кардеса. яъне ки мега ки ман байни мардум набурам айту бахшиш пурсам. бахшиш чӣ напурсӣ бародар? ҳамин хел мешава. як чиз дигаро фаромӯш накун бародар. бобоҷон ҳамин обрӯра осонӣ ба даст овардӣ осонӣ ай даст метир. ба худо қасам медонӣ ҳамин обрӯрта ба осонӣ ба даст овардӣ. яъне ки суистифода аз ислом кардӣ ба осонӣ аз даст овардӣ ба осонӣ аз даст метӣ иншааллоҳ. барои чӣ? барое ки суистифода аз ислом бисёр кардӣ. нахоҳ аз хонаи худо бихӯрӣ. як чиз дига ногуфта намона. дар масҷид 8-10 уста не бояд дар масҷид минимум 50 уста бошад 40-50 уста бошад. масҷидта бигирен соз кунен мегӯем пуло дар дасти фалони ай
пуло дар сефай пуло охи дар сеф чӣ мекунад пул буро усто рабита усто кор куна материала бихар бар масҷид кор куна устод бематериалай валлоҳи қасам устод бематериалай ё дори бобоҷон ман ото рафтем устод гуфтан материал нестай 6-7 рӯзит хобем валлоҳи қасам гуфтан ҳамин гапа ки устод гуфтан 6-7 рӯзида материал нест хобем устод ҳамин гапа гуфт пул ки хоб боша пул барои чӣ хоб мекунад пул барои масҷидай бирорен кор кунен ҳар як шахсе ки дар масҷид кор мекуна ойлик шабутен ҳақ шабутен кор куна муҳим ия ки хонаи худо буд шавад аз ҳама муҳим ия ки охи ҳамун територия охи агар шумо фикр кунем бародаро ки ман намехоҳам ҳамун масҷид масад соз шава не ба худо баръакс и гапа ман гуфта будам бо мегӯм ки баръакс ман мехоҳам ки масҷид буд шава соз шава мо фахр кунем ифтихор кунем ки тоҷико масҷида кушоданд ҳарчанд дар уҷа тоҷик бениҳоят мардими мусулмон бениҳоят камай ҳарчанд дар ҳамун минтақа мардими мусулмон бениҳоят камай ба чӣ хотир мегӯм ки мардими мусулмон бениҳоят камай рӯзи ҷумъа бародарон медонем ки ҳама масҷид мерава масҷид бояд пур шава то берунора пур шава лекин ҳамун як 60-70 квадрат буд да худо дурӯғ накунад ҳамун масҷид 60-70 квадрат буд ҳатто ҳамун масҷид пур нашид рӯзи ҷумъа ки намоза бихонем не ки ман тарафдорам ки масҷид буд шава бародаро лекин ҳамин пули ҷамъшудагӣ сарф шава расход кунанд бикунанд ҳаромхӯрӣ накунанд суистифода аз ислом накунанд агар ҳамин гапҳои ман нотуғрӣ боша охир 10 видео кардам барот ба худо номус надорӣ бо мебироӣ видео мекунӣ хта бо мебироӣ гап мезанӣ мардаки ба номус ҳамун мардира мегӯям ки то иша исбот накуна дигари як видео намекуна як гап намекуна як бовар ки беномусӣ ба худо ман ҳамин гап дорам аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша як бор дигар бародарои азиз дӯстон бародарон умуман мардуми тоҷик ягон гапи баланд гуфта бошам боз ҳам бахшиш мепурсам бародарон мақсади асосии ман ҳақ ба ҳақдор бираса аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша дар ҳақ нон дуо кунед эҳтиёҷ ба дуо дорем худованд нигаҳбони мо шумо бошад